аз субҳи барвақт дар ҳамаи участкаҳои интихоботии шаҳру деҳоти Исфара маъракаи овоздиҳӣ дар интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, маҷлисҳои вилоятиву шаҳрӣ ва ҷамоатҳо бо шукронаи давлати соҳибистиқлолу фазои осудаву ороми кишвар соати 6 субҳ бо садо додани суруди миллӣ оғоз ёфт. бояд ёдовар шуд ки дар Исфара як ҳавзаи интихоботӣ оид ба интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, 7 адад ҳавзаи интихоботии маҷлиси вакилони халқи вилояти Суғд, 40 адад ҳавзаи интихоботии маҷлиси вакилони халқи шаҳр ташкил гардиданд. шумораи умумии интихобкунандагон дар ҳавзаи интихоботии Исфара рақами 20 оид ба интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон 165203 нафарро ташкил медиҳад, ки аз ин миқдор 588 нафар бори аввал дар интихобот ширкат меварзанд. тибқи иттилои раиси комиссияи ҳавзавии Исфара рақами 20 Саидхуҷа Бақоев, ҷиҳати дар доираи талаботи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва қонунҳои амалкунанда дар сатҳи баланди ташкилӣ, шаффофу озод ба таври демократик ва бо иштироки фаъолонаи интихобкунандагон баргузорнамоии ин чорабинии сиёсӣ тамоми тадбирҳои зарурӣ андешида шуданд. раиси участкаи интихоботии рақами 1 воқеъ дар ҳудуди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 шаҳр Дилором Матшоева зимни суҳбат бо мо афзуд ки дар ин ҷо 1180 нафар интихобкунандагон овоз медиҳанд. ном бурда зикр намуд ки овоздиҳӣ комилан мувофиқи қонунгузории миллии интихобот шурӯъ гардид ва дар ҷараёни он ягон камбудию қонуншиканӣ ба қайд гирифта нашуд. дар ҳудуди участкаи интихоботии рақами 11 ки дар ҳудуди филиали донишгоҳи технологии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара ҷойгир аст, 777 нафар овоздиҳандагон ба қайд гирифта шуданд, ки 6 нафарашон бори аввал овоз медиҳанд. маъракаи овоздиҳӣ дар қитъаи интихоботии рақами 15 ки дар коқи фарҳанги кимёгарони шаҳр ҷойгир шудааст, аз субҳи барвақт муташаккилона оғоз ёфт. дар ин ҷо шумораи умумии интихобкунандагон 1997 нафарро ташкил медиҳад, ки 2 нафарашон бори аввал дар маъракаи интихоботӣ ширкат варзиданд. тибқи иттилои раиси участкаи интихоботӣ Салимҷон Усмонов, ҷиҳати дар доираи талаботи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва қонунҳои амалкунанда дар сатҳи баланди ташкилӣ, шаффофу озод ба таври демократӣ ва бо иштироки фаъолонаи интихобкунандагон баргузорнамоии ин чорабинии сиёсӣ дар ин ҷо тамоми тадбирҳои зарурӣ андешида шуданд. интихобот яке аз муҳимтарин чорабинии сиёсӣ аст, ки ҳаёти сиёсию иқтисодӣ ва иҷтимоии 7 соли ояндаи мамлакатро муайян мекунад. аз ин рӯ чӣ дар маркази шаҳр ва чӣ дар деҳаву шаҳракҳо ба ин маъракаи муҳими сиёсӣ муносибати ҷиддӣ зоҳир мешавад. мардум ба хубӣ дарк мекунанд, ки интихобот яке аз воситаҳои ширкати ҳар шаҳрванд дар идоракунии давлат буда, онҳо бояд аз ин ҳуқуқи конститутсионии худ ҳатман истифода кунанд, гуфт номурда. дар маҷмӯъ маъракаи интихобот дар шаҳру деҳоти Исфара муташаккилона ва бо дарки амиқи масъулияти шаҳрвандӣ оғоз гардидаву аз ҷараёни он намояндагони аҳзоби сиёсӣ назорат мебаранд.